ассалому алайкум дӯстон ва бардорон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ як маротиба хушомадед мегӯям шербачо. Имрӯз 13 августи соли 2024 рости гап навор кардагием баҳри шумо. Шояд ки ҳамин навори кардаги имрӯзамон баъзе инсонода маъқул шавад ва шояд ки не. Дар наворҳои имрӯзамон ҳасте бардор Opel Astra F, яъне ки хеҷибекҳои арзон мондагием. Хитон ҳам дар давоми видео тамошо мекунем. Daewoo Nexia 3.4 намуд ваз 2115 ҳам 3.4 намуд аст бардор азиз. Хулас навора намегзаронем, аз шумо эҳтимолан хоҳиш тамошо кунед навора то охира. Дар ҳамин навори имрӯзаи мо фаромӯш накунед як донаи лайкчаи бесума биҷихем бардоро. Касе ки да канали мо нав омагия подписатсия накамоша подписатсия кунед. Барои реклама рақамҳои мо ҳамин болода нависондагия метавонед ки шумо ба он муроҷиат кунед бардор азиз. Инак ба эълони яками имрӯзамон мегзарем, гапа зиёд намекунем бардоро. Opel Astra F ки солаш 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дора. Рости гап дар шаҳри Душанбе қарор дора, дар раҳи рашд гаштаги машин. Хулас ягон нақс надора гуфтем одам. Opel Astra F имрӯзамон 94 сол 25000 сомон мега акамо нархша. Бензин плюс газайд, кузовиш хеҷибек. Аби моторш 1.6 бардор азиз, коробкаш механика. Метавонед ки дар ҳамин рақамҳои 90 охираш 945 хатсар меша. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Айучот снимат мекунем, мега метим, яъне ки машин говсавдо нестай. Говсавдо намеша. Беҳуда занг назанед касоне ки мақсад харидор нестай. Чотка кайги краскаош нав, полоборот заводид меша машин. Марҳамат, агар касе дар ки маъқул боша Astra F имрӯзамон занг бизанед, ҳатман аз номи канали худам. Ба эълони деюмон мегзарем шербачаҳо. Эълони деюмон ҳам Opel Astra F. Хеҷибекҳои имрӯз бисёртар шидан, қатъи Nexia ваз 15. ҳамин чизҳоро бисёртар дар комментария шумо хитон хоҳиш кардан, ина пешкаши шумо намудаем бардор азиз. Солаш 1994 дар шаҳри Ҳисор, яъне ки нархша акаон 25000 сомон мега. Бензин плюс газ, кузов седан, аби моторш 1.6, коробкаш мех. Рақамҳои охираш 9190 ба 915 13 сар мешавад. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Машин на хадоя мега, мотор 100%, аккумулятор 100%, 4 балони нав, машин тоза хушу, краскаш нав мега, документа солонаш будшидага мега. Боз камтар муомила дорад, ҳатман аз номи канали худам. Ина марҳамат дӯстони азиз, шербачаҳо ва касоне ки аз дуру наздик маро тамошо кардастен, ҳамчунин бардораи ғариб ки мега ака ягон машини нормали мон ки талаботи худаш ҷавобгӯ боша ва ҳам боз бенақс. ҳамин қадар нақс доштааст ки ҳуҷҷат надоштааст. Мегири ҳуҷҷат мекунӣ бардораи азиз, машина ҳайка мегарди. Инак ба эълони сеюмон мегзарем шербачаҳо. Эълони сеюмон Astra F ишани ира солаш 1992 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дора. Рости гап нархша акаон 25500 сомон мега, 500 сом кам, яъне ки 26000 сомони боз муомила дорад. Бензин плюс газай кузови ҳам хеҷибек, вроди машин бад нест, чотка нормальне. Аби моторш 1.6, дарун салонш тозак, коробкаш механика ирани. Рақамш охираш 7212 ба 930 10 сар меша. Номераш тисел аст. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Машин тоза мега, нав краскаш каги, мотор созай бо арзон мешавад. Машина мега 92 солш, неки 92 фкадаги. Мотор модел ина марҳамат бо камтарак муомила дора. Полировка мекуне мега, яъне ки арзон. Марҳамат дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва касоне ки ҳамин хеле машинда ҳавас дорем бисёртар, ҳатман метавонед ки шумо дар рақамҳои рӯи наворшон 930 10 77 12 зангш бизанед. ин марҳамат желанитона бибинед. Инак ба эълони чорумон мегзарем шеравои нар. Эълони чорумон ваз 2115 хито медонед ки дар комментария бисёр муроҷиат мекунед. Рақамаш номерош транзит даст. Рости гап ваз 2115 солш 2005 кӯҳна нест, дар ноҳияи 5. нархш 22000 сомон мега акамон. Бензин холия, кузов седан, аби моторш 06, вообще кам расход гуфтем одам бе бензина мегаштааст да. Коробкаи ҳам механика бардор азиз. Рақамш охир 6565 ба 551 ба фикрам мегафона ёки тисела 49 65 65 занг бизанед бардоро. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. машин дар ҳолати хуб қарор дора мега, яъне ки срочно фурӯхта мешавад бардор азиз. нашоти документаш ҳеҷ чимон нагуфтан, мақсад биёям мега машина аз наздик бибина, агар маъқулаш боша. 2005 сол машини кӯҳна нест. Рости гап стерн салонаш ҳам тозак бад нест, дискош нормальне.
обычный дискош марҳамат агар желанитон боша ваз 2115 боз муомила 2005 сол занг бизанед. Инак ба эълони панҷумон мегзарам бардор азиз. Эълони панҷумон ваз 2115 имрӯз ваз шапак астра F шапак некс шапак агин шумора ира солиш 2010 сол дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар раҳи рушд гаштагия и вообще нархаш дар замин загайда. Нархш 13000 сомон мега. Камон бензин плюс газ, кузовш седан. Объем моторш 1.6, обычная коробка EM механика. Вроде салонш даронш бад нест. Айбернам хушум метава бардоро. Салонш тозак. Рақамш охирш 34 32 ба 911 27 сар мешава. Ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Салон гуфтааст мошинча ҳолатш бад нест. Мотор созак, коробкаш навай, документаш будшидагай. яъне ки боз бар зами ҳамин қадар арзони хоксия биданаш боз муомила дора бардор азиз. Ино марҳамат ва касоне ки желанитон боша 13000 сомонида мо шумода мошин ёфтем 2010 солаш. Ина ваз 2115 имрӯзамон. Марҳамат занг бизанен, ин мошини қарор дора дар шаҳри Душанбе боз муомила дора бардоро. Желанитонам бибинед. Инак ба эълони шашумон мегзарем шер бачо. Эълони шашумон Daewoo Nexia ира солаш 1997 дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. Касоне ки агар дида бошен ҳам тарафора нархша акамон 27000 сомон мега. хушрак мошин вроди ягон ҷӯш задагӣ пусидаги хироштаги нақс нест. Тонировка каги рости гап объем моторш 1.6 коробка механика. рақамош 8558 ёкина моторш тозак бад нест. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. Продается, яъне ки срочно мега. Аддиктивный клиент есть. Документы до конца года. То охири ҳами сола, яъне ки документаш ҳаста бардор азиз. Марҳамат желанитона бабинен. ҳатман аз номи канали худам занг бизанед. иншоалло ки бо шумода арзон мекунам бетан дӯстон. ина мотораш бад нест. аз дуртарак сурат гирифтааст. хушрак чоткика ки тонировкаш девонаги бад худашта гуфтааст. марҳамат Nexia имрӯзамон. Ба эълони ҳафтумон мегзарем. именои барои ҳамаи тай бардор ки тамошо дорем ара. Daewoo Nexia ишани соли 1996 иян дар шаҳри Душанбе қарор дора. нархш 19000 сомон мега. не пресекен просто копейка. холи газа мега бардор. кузовш седан. мошинҷа вроди рӯшан хушро бад нест. дарун берун хай мошин ҳами хамаша бардоро. айда зурош камтар қиматтарак. кузов седан, объем моторш 1.6 коробка механика. рақамш охирш 78 85 ба 907 сар мешава. ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. харидории аниқ боша занг бизане мега. илтимос бекор боши, мақсад просто ради интерес не хаташал парке мега. не мара мақсад занг бизане харидор набошен агар. ина марҳамат занг бизанен. харидори аниқ боз муомила. инак ба эълони ҳаштумон мегзарем шер бачо. эълони ҳаштумонам Daewoo Nexia ира солаш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дора. нархша акамон 22000 сомонӣ мега. 22 таш мега. 1996 солаш. хитони десен мотороша агар буфаҳмен. дарун салонш тоза хушрак. аз берунам бад нестай. дискош нормально, дискои шапалоқ гуфтем одам. коробкаш механика 1.6 моторш. рақамаш охириш 42 ба 550 сар мешава. ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. бензини холия, газ мондагӣ нест, яъне ки боз муомила дора ба ҳамо касоне ки харидори аниқ бошед. солшам кӯҳнаи бад нест бардоро. Nexia имрӯзамон ира запчастша рости гап дар любой ҷо меёбӣ. мақсад қиматам нестай запчастои и ҳозӣ агар ки вайрон шава. худо ки касе ки мақсад мошин мегира хушроҳае кина вайронаш накуна дар дараҷаи якам. инак ба эълони наҳмон мегзарем дӯстон ва касоне ки тамошо дорем ара. ишам Daewoo Nexia ира солаш 1998 майни ёкне. мошинои аз ҳамдигар фарқ мекунад, ҳам аз солаш, ҳам аз нархаш. дар шаҳри Душанбе қарор дора. 1998 сол. нархша 11500 сомон мега. акамон бензин плюс газа. кузовш седан, объем моторш 1.6 коробка механика бардоро.
рақамаш охираш 0007 ба 90452 сар мешавад. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора, мега мотор коробка ходовой 100%, моторш нав кайги, мега айнол блок, головка ҳамаш опелай, яъне як нақси бетаб доштааст ки документаш буд чи дега бардор азиз. Мегири мошинчара, якта документаш мекунӣ, ҳай мекунӣ, мегарди дига. Ягон ҷои инавай надорад. Салоншам бад нест. Аз берун, аз дарун мошинчара хахтун дидем. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам ва касоне ки дар канали ма мақсад нав омагӣ бошен, агар нами навори мо дар ҳақиқат шумода маъқул шида боша, метавонем ки дар ҳамин канали ма як дона лайка бизаем бардор. Дар комментария лутфан аз шумо эҳтимол хоҳиш гапҳои ганда назаем бардор. хоҳиш мекунам аз шумо. ва касоне ки мисли инсонҳо агар мошиншона ё ки хона замин ягон молу маҳсулот дошта боша барои реклама гузоштан, метавонем ки занг бизанем. як дона лайки бесума дареғ намедорем дар ҳамин канали ма. подписатсия кунем ва касоне ки наомагӣ. ташаккур то ҳамин дам бо мо будем дӯстони азиз. то наворои оянда паноҳи шумо ба худо.